хабари фаврӣ дорем. бозиҳои компютерӣ фароғат ё фоҷиа. имрӯзҳо ҷомеа ба ҳолатҳои нигаронкунанда рӯбарӯ мешавад ки бархе наврасону ҷавонон барои саргармии худ ба нуқтаҳои бозиҳои компютерӣ мераванд. масъалаи таъсири бозиҳои компютерӣ ба ҷаҳонбинии ҷавонон яке аз мушкилоти ҷиддии замони муосир гардидааст. ҳангоми бозӣ дар муҳити виртуалӣ шахс ба ҳолате рӯбарӯ мешавад ки дар зиндагии воқеӣ набояд қабул шаванд. масалан зӯроварӣ, хушунат ва беаҳамиятӣ ба ҳаёти дигарон. ҳодисаҳои нохуш аз ҷумла қазияҳои ҷиноӣ дар байни наврасон рух дода баъзан бо таъсири бозиҳои дорои муҳтавои зӯроварӣ робита доранд. вақте ки кӯдак ё наврас муддати тӯлонӣ бо чунин муҳтаво сару кор мегирад, мафкура ва рафтори ӯ ба ин муҳит мутобиқ мешавад. дар ин замина падару модар масъуланд ки фарзандонро зери назорат қарор диҳанд то бо роҳҳои хавфнок, хусусан роҳҳое ки ояндаи онҳо ва ҳаёти иҷтимоии онҳоро таҳдид мекунад, нараванд. ҳарчанд мақомоти дахлдор ба соҳибони маркази бозиҳои компютерӣ дастур доданд ки барои наврасон бозӣ бо муҳтавои зӯроварӣ пешниҳод накунанд, то ҳол ин тадбирҳо натиҷаи комил надодаанд. аз мақомотҳои дахлдор хоҳиш карда мешавад ки чораҳои қатъӣ андешанд ва дар сурати зарурат бозиҳои компютериро барои наврасон пурра маҳдуд ё баста кунанд, то саломатии маънавӣ ва иҷтимоии ҷавонон ҳифз гардад. барои хабари гузоришҳои бештар сомонаи шаҳром журналистро пайгир бошед.